Вақти союз буд, мана ҳамин отамо мисоли мактаб мехон, ҳозир ҳама мисол қоидагӣ менавиша, чӣ мекунанд, ҳамина ташкил кунанд, чӣ кунанд, бо чизи наз мисоли хонанд, фоиди худаш оянда як касаба мегиранд, чӣ мекунанд. Ба назди лулиё мерем, рӯйхат мегирем, меоем, лекин аммо онҳо намеоянд, барои таҳсил кардан ба мактаб намеоянд. Мо рӯйхатгирда рӯйхат мегирем, мегӯянд ки ҳо рӯйхата бигирем, мо фарзандонмо роӣ мекунем ки таҳсил кунанд, лекин аммо барои таҳсил вақте ки сентябр мешавад намеоянд, онҳо ба мактаб намеоянд. Мо ҳамин даври советида бачаҳо мо мактаб доштанд. Ҳозир ҳамин бисёр ҳамин давлат миннатдорем, лекин як хоҳиш дорем, ки сохти дигар миллатҳои ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрванди Тоҷикистон мода як қитъаи замин барои мактаб ҷудо кунанд, ҳамин бачаҳои моям бетарбия намонанд. Ина ман худам пенсионерам, 70 медонам, дур қишлоқи раиси маҳаллаш, илми олӣ дорум, лекин фарзандҳои ман надоранд. Ин чанд ҷода шикоят кардем, шикоятҳомо иҷро менем, мегӯянд, ҳеҷ хапидан. Мо ҳамин роҳбарои ҳамин ҷумҳурии худи мо хоҳиш дорем, ки қатори ҳамин шаҳрвандои Тоҷикистон морам ба назар гирифта, боз ҳам такрор шава, майли як мактаб рост карда тиҳанд, қитъаи замин ҷудо кунам, бо ёрдами худи мо мактаб рост менам, фақат қитъаи замин мода ҷудо кунам.